дар кӯчаи бобоҷон ғафурои ноҳияи Синои пойтахт тарабхонаи туркӣ Босфор мавриди истифода қарор дода шуд. Тарабхонаи Босфор дорои толорҳои калон, ҳуҷраҳои алоҳидаи оилавӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Дар тарабхона имкон аст ки дар як вақт ба зиёда аз 150 нафар хизмат расонида шавад. Хӯрокот дар ин тарабхона аз тарафи ошпазони моҳири туркӣ омода карда мешавад. Дар тарабхона ҳамчунин хӯриш ва шириниҳо бо таму лаззати хос тайёр ва пешниҳоди мизоҷон мегардад. тарабхонае ки мо даромадем яке аз тарабхонаи беҳтарини Тоҷикистон ҳисоб мешавад. мо ин тарабхона дар Туркия дида будем. Тарабхона зиёда аз 50 одам соҳиби ҷои кор шуд. ин наску барои хусусан шаҳри Душанбе. хеле ки ман дар Турсия таом хӯрдам, худи Турсияда ҳамун таом дар ҳамиҷа аст, ҳамун лаззату ҳамун бамазагӣ. Хизматрасонӣ таҳти баланд аст ва мехоҳам ки ҳама биёд ҳамиҷа таом хӯрад. бениҳоят бамаза, бениҳоят муомилаи хуб, нархҳои дастрас. тавсия метем ки ҳатман биёед. ҷои истироҳат ҳам оилавӣ, ҳам шахсӣ, бо рафиқо, бо оила ҳама вақт интизор ҳастанд. пешхизматҳо дидист дар баршон. У нас самая вкусная кухня в Таджикистане, то есть повара наши турки, и у нас есть кабинки, также как вы можете прийти посидеть с семьей, отдохнуть в кабинке по отдельности. У нас есть приятная атмосфера. Вы можете спокойно заказать, у нас семейный ресторан, мы принимаем всякие мероприятия. масъулин тарабхонаро дар доираи дастури ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо ҳадафи рушди сайёҳии гастрономӣ, баландбардоштани хизматрасонӣ ба меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ ва муаррифии фарҳанги баланди меҳмоннавозии тоҷикона ва пеш аз ҳама таъсиси ҷойҳои нави корӣ бунёд намуданд. ҳамаи ходимони ин тарабхона аз курсҳои омӯзишии меҳмоннавозӣ ва рақобат дар тиҷорати тарабхонадорӣ гузашта дар ороиши толору утоқҳои тарабхонаҳо, тарзу усулҳои ороиши дастархон ва пешниҳоди хӯроку шириниҳо, ташкили банкетҳо ва дар маҷмӯъ ба меъёрҳои байналмилалӣ расонидани сатҳи хизматрасонӣ маҳорати баланд касб карданд. дар шаҳри Душанбе боз як тарабхонаи замонавӣ бо номи Босфор ифтитоҳ гардид. Тарабхонаи мазкур бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар ноҳияи Синои пойтахт қомат афрохт ва ҳамарӯза аз соати 7 субҳ то 23 шаб дар хизмати сокинону меҳмонон қарор дорад ва бояд гуфт ки дар ин тарабхона хӯрокҳои туркӣ ва шириниҳои туркӣ ба сокинон пешкаш карда мешавад. Тарабхона бо номи Босфор дар ноҳияи Синои пойтахт ва дар маҳаллаи 112 воқеъ дар шафати маркази савдои пайкар қомат афрохта аст ва бояд гуфт ки дар ин ҷо хизматрасонии сатҳи баланд ба сокинону меҳмонон пешкаш карда мешавад. марҳабо ба тарабхонаи Босфор.